фаридун муҳаммадиев мегӯяд ки ӯро соати 3 шаб бо гумони майзадагӣ вақти ронандагӣ ба бинои бозрасии давлатии автомобилӣ бурданд. якум дар таи пом мардонам задана сар кард. баъд ман ки хам шудам, дар қафаси синам зад, хестанӣ шудам, дар тарафи чапи рӯям зад. дар ҳуҷраи сардори бозрасии давлатии автомобили ноҳияи шаҳри Тус дар ҳуҷраш. баъди вай чанд дақиқа ин муфаттиши калон омаду дар пуштам сарам задана сар кард ки баъд сардори бозрасӣ манро гуфт ки фаридун хез аҷод дуртар рав ба ҷои хобе ки дар ҳуҷраш бо пушташ ба ҷои хоб мерафтагӣ доштааст сардори бозрасида. муҳаммадиев мегӯяд ки аз ин ҳодиса ба додситони ноҳия ва вазорати корҳои дохила расман муроҷиат кардааст, вале ҷавобе нагирифтааст. дар ҳуҷҷати экспертизаи тиббӣ дар бадани шаҳрванд муҳаммадиев осеби пӯшидаи косахона ва майнаи сар, ларзиши майнаи сар исбот шудааст. ман боварӣ дорам ки ин хел одамо бояд дар ин ҷомеа, дар ин мақомот кор фаъолият накунанд. нафароне ки фаридун муҳаммадиев ном мебарад дар мавриди ин қазия чизе нагуфтанд, вале як нафар аз мақомоти интизомии ноҳияи шаҳри Тус тасдиқ кард ки онҳо аз ин моҷаро хабардор ҳастанд. маълум нест ки мақомоти интизомии Тоҷикистон вобаста ба ин қазия чӣ вокуниш мекунад, вале ин пизишк ва вакил аз ноҳияи шаҳри Тус тақозо дорад ки ҳақиқатро исбот кунад ва гунаҳкорон ҷазо гирад.